нақша пурра ба анҷом мерасад. мумкин баъзе нафари шумо аҳамият наметиҳед ҳамин чиза, ҳамаша факти далелиш қатъӣ барои шумо мегам. яъне унҷа корхонаи давлатие, траечка гарантия дода наметавонад. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. чӣ хеле ки аз номи видео диден, як информасияи муҳима пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк бигузоред. нафарое ки дар Москва қарор дорем, ба шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, агар бародари тоҷикмон табобати дандон мекунад, марамат рақамош мебурам, метавонед дар телеграм ё ки прямои зангиш бизанед, қатиш суҳбат кунед ва бирен ба арзонӣ айпаи табобатҳои дандонтон бошед. шаҳри Душанбе аз иҷрои пурраи нақшаи даъват ба артиш хабар дод. вилояти Суғ дар як рӯз ниш нақшаи даъват ба хизмати ҳарбира 46% иҷро намуд. чӣ хеле ки медонед, призофи баҳорӣ сар шудагиҳои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. ҳукумати шаҳри Душанбе рӯзи 3 апрел эълон кард, ки нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи кишвар 100% иҷро шудагиҳояд. чӣ хеле ки медонед, ҳозир нафарое ки ба хоҳиши худ мераванд зиёд шудагиҳояд ва хушбахтона дар рӯзҳои аввали даъваткунӣ ба хизмат нақша пурра ба анҷом мерасад, аллакай дар чандин шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамчунин хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд рӯзи гузашта хабар дод, ки вилояти Суғд низ дар умум 46% нақшара иҷро кардагиҳояд ва нақшаи он дар тамоми кишвар бошад. агар дар ҳудуди Тоҷикистон обши дар назар бигирем, 54% дар бар мегирад. ба иттилооти расмӣ то ҳол вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, минтақаи Рашт ва чанде аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҷумла Бохтар, Кӯлоб, Норак, Дӯстӣ, Ёвон, Муъминобод ва Фархор нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира пурра ба анҷом расонидагианд. ин бода як информатсияи нав аз ҷониби Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи чӣ қадар фоиз шудагии даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бирен, ширкати Саид тахфиф кардагиҳояд, нархи гарени арзон қати граница рафтаистанд. марамат рақамое ки мебурад дар ватсапаш бинависен, смс сона бумонед, шуморо ҳатман ҷавоб мегардонад. запрет дорен ё документ надорен, ҳатман бинависен. рустам нависонда: салому алайкум додар Сорбон, ҳамин саволи мара ҷавоб диҳед. ман ному фамилия иваз кардам, дубор рафтам омадам, патент гирифтам, ҳамидов омаданда таможни мара повторни проверка карданд. бо равон мегзарам, раҳмати калон додам. агар ки проверка карда бошанд ва ҳеҷ чиз гуфтагӣ набошанд, бале метонед. лекин як чиза фаромӯш накунед, ки ному фамилия агар ба хотири запрет бидани ному фамилияи пештаратон иваз шудагӣ бошад, дар ин ҳолат баъд метавонанд ки мисол ҳарви номҳои шуморо як умра бигиранд, запрет бикунанд. одил нависонда: салому алайкум, ман документҳом 100% буд. Тоҷикистон омадам, патент 3 моҳ мондагӣ буд. обратно метонам. обратно чиро дар назар дорӣ? яъне ба ҳамун патентат кор кардана дар назар дошта бошӣ, предоплата карда бошӣ пеш аз баромаданат, бале метавонӣ барои боз ба ҳамун патент кор бикунӣ. олимов нависонда: зинда бошӣ ҳоҷӣ, аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ бошад. саломату сарбаланд бошед шуморо бародари азиз. наимҷон нависонда: барои чӣ болои видеода дигар чӣ мемонӣ? постоянно баъд дигар чизоро нақл мекунӣ. мақсади гапи ман фреб метиҳи одамоя. ман чанд бор дар омадам, ҳамун болои видеода мондагии суратҳо нақл намекунӣ, дигар чиро нақл мекунӣ. мумкин баъзе нафари шумо аҳамият наметиҳед ҳамин чиза, 100 боро ман ҳамин гапа гуфтагиам ва ман мисол должен нестам ки чиза ҳар рӯз бифаҳмонам дар видео. як гап пайда, ман дар аввали видео дар чӣ масъалае ки гап мезанам, аз ҳамон гапзадагиҳомо мегирем, як ҷумлаша ном мемонем. ба ҳамин хотир агар ки шумо нафаҳмед, ҳеҷ проблемаи шумоа, калатона камтара кор бифармонед, ҳавоӣ тамошо накунед. зафар ҳаётов нависонда: салому алайкум бародар, ман Москва рафтам, гардондам, фаҳмидан метонӣ ё не бародар? барои дилпур будантон, яъне ки дар видео таъриф карда намегӯм ки ман проверка мекунам, ман ин чиза намекунам умуман ва ба шумо доим мегӯм ки мисол бирен дар шуғли аҳолӣ, ҳамунҷа ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастед, ҳамаша факти далелиш қатъӣ барои шумо мегам, яъне унҷа корхонаи давлатие. сангов нависонда: салому алайкум ака, мара соли 2023 аз аэропорт гардонданд, ман рафтам метавонам, пешаи билет хариданат, як бор тафтиш бибад билет бигирам. ҳасан нависонда:
ака патент аннулировать шуд. Тоҷикистон рафтам, баъд як моҳ биём патент карда мекунам. Не, наметонӣ. Аз рӯзе ки аннулировать шудагиай, ай ҳамун рӯз ҳисоб мекунӣ, то як солата дига патент гирифта наметонӣ. Саидзода нависонда. Салом акаи Соломон. Запрет срок надорад мегам. Ҳамин асос дорад ё ин ки не. Запрет навъи срок қатъи мешавад. Яъне ки 3 моҳа мешавад, 5 сола мешавад, 3 сола мешавад. Валиев нависонда. Салому алайкум. Одамои депортора гузаронда метавон якам? Не, мо ин имкониятҳоро надорем ва ҳеҷ кас ҳам барои шумо савед дода наметавонем. Касе ки депортаи вай нелегал не, яъне ки ҳамун моҳлати депорту гӯшид, баъд беташвиш сафар мекунем мегаем. Траечка гарантия дода наметавонам. Зинда ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад. Renderforest.com